мақомот мехоҳанд фаъолияти таксиҳои барои аксарият дастраси сесомониро дар пойтахти Тоҷикистон манъ кунанд. Аз назари шаҳрдорӣ фаъолияти ин таксиҳо ғайриқонунӣ аст ва ҷойи онҳоро бояд нақлиёти мусофирбари расмӣ, таксиҳои ширкати Asian Express ва Talco Persi бигиранд. вале ин тасмим на ҳамаро хушҳол кардааст. баъзе ронандаҳои мошинҳои хусусӣ ки ҳамчун таксии арзон фаъолият мекунанд, метарсанд ки муқаррароти нав онҳоро аз бозори кор берун ва мушкилоти иқтисодии онҳоро афзун хоҳад кард. дар изҳороти ахирӣ вазорати нақлиёт гуфта мешавад ки ронандаҳо метавонанд бо яке аз ширкатҳои таксӣ қарордод баста фаъолияти худро расмӣ бароҳмонанд. дар Тоҷикистон аз миёни 25 000 тифли имконияташ маҳдуд танҳо 8 000 нафарашон бо таҳсил фаро гирифта шуданд. 1 000 нафари онҳо дар шароити хона таҳсил мекунанд. вале ин ҳам кофӣ нест, мегӯянд мутахассисон. таҷрибаи ҳамроҳ бо атфоли солим омӯзиш дидани кӯдакони имконияташон маҳдуд 3 сол аст дар мактаби 24 Душанбе роҳандозӣ мешавад ва ба гуфтаи таҳлилгарон натиҷаи хубе ба бор овардааст. шояд як ҷои ҳалоит бошад ки ино одам дар ду ягон чой хӯранд ё камтар бозӣ кунанд дам гиранд. мактабҳои ин хеле имконият надоранд, барои ки ҳозир мактаби мо ки дар ду бас кор мекунад, ҳама симхонаҳои мо банд аст, ҳамаи маълимои мо банданд. аз назари муаллифони тарҳи таҳсилоти инклюзивӣ ё баробар, ҳамоиши ин гурӯҳи кӯдакон дар як синф ба манфиати ҳарду тараф буда, як гурӯҳро дар рӯҳияи таҳаммулпазириву меҳру шафқат тарбия карда, ҷониби дигарро ба зиндагиву пешрафт ташвиқ мекунад. дар толори меҳмонхонаи Тоҷикистони шаҳри Душанбе намоишгоҳи ҳафтаи глобалии соҳибкорӣ ҷараён дорад. ин намоишгоҳ ки бо ибтикори палатаи савдои Амрико барпо шудааст, то 24 ноябр идома хоҳад кард. ҳадафи маърака ҷалби сармоя ба иқтисоди Тоҷикистон ва муаррифии зарфиятҳои бозори тоҷик ба ҷаҳониён аст. бо талоши палатаи савдои Амрико дар 6 соли охир ба иқтисоди Тоҷикистон беш аз $100 миллион сармоя ворид шудааст. таваҷҷӯҳи сокинони вилояти Суғд ба сафарҳои туристӣ Самарқанду Бухоро то рафт бештар мешавад. ҷаҳонгардон савори автобус ва тӯли 5 рӯз ба гаҳвораи тамаддуни тоҷик сафарҳо анҷом медиҳанд. қимати сафар барои як мусофир 1400 сомонӣ муайян шудааст. дар ин 1400 сомонӣ раводид, виза, роҳгиро, меҳмонхона, як маҳал завтракаш, ҷойҳои таърихии муқаддас медарондагиҳошон ҳамаш дарони ҳамин сума ба дохил мешавад. ва дар Душанбе ба ифтихори 75-умин зодрӯзи шоири маъруф Бозор Собир маҳфили шеъру суруд барпо шуд. ташаббускорон таъкид карданд ки ин як маҳфили адабии бидуни сиёсат аст ва дар он намунаҳои ашъори тозаву маъруфи шоир садо медиҳад. гузориши муфассалро аз маҳфили шеъру суруди Бозор Собир ҳамчунин дар сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter ва YouTube ва ҳам заминаи телефони ҳамроҳи худ дунбол кунед.